салом мухлисон ва ҳаводорони барномаҳои телевизиони дигар. Бозам барномаи варзиш аст манзури шумо. Мо дар ин барнома доир ба яке аз намудҳои варзиш карате-до баҳри шумо маълумот медиҳем. Пас барномаи варзишро ҳамроҳӣ намоед. варзиши карате ки ихтирои ҷопониҳост маънои дасти холӣ ва карате-до роҳи дасти холиро дошта санъати муҳорибавӣ маҳсуб меёбад ки барои муҳофизат ва ҳуҷум бидуни силоҳ истифода мегардад. дар карате-до дараҷаи расиши бевосита миёни иштирокчиён камтар буда барои шикасти рақиб зарбаҳои пойҳою дастҳо ва нуқтаҳои ҳаётан муҳими бадан зада мешавад. ин намуди карате дар тоҷикистон аз соли 1992 мавриди таваҷҷӯҳи пайравону ҷонибдоронаш гардидааст. онҳо мусобиқаҳои худро тибқи нақшаҳои Федератсияи ҷумҳуриявии карате-до баргузор менамоянд ва беҳтаринҳояшон кишварамонро дар мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунанд. бинобар иттилои Федератсияи миллии карате-дои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Федератсияи умумии ҷаҳонии карате-до ва Федератсияи карате-дои Осиё расман шинохта шудааст. то соли 2016 Федератсия 19 ҷоизадори бозиҳои Осиё, 35 чемпиони Осиёи марказӣ, 4 ҷоизадори чемпионати Осиё, 1 чемпиони Универсиада, 1 ҷоизадори бозиҳои Осиё ва беш аз 100 ҷоизадори мусобиқаҳои байналмилалиро барои варзиши тоҷик додааст. ин намуди варзиш асосан дар Хитой, Ҷопон, Корея хеле рушд кардааст. ҳоли ҳозир дар тамоми ҷаҳон ин намуди варзиш шавқмандони зиёд дорад. ҷавононе ки дар ин риштаи варзиш машқу тамрин мекунанд бояд аз ҷиҳати ҷисмонӣ обутоб ёфта ва дар ҳолати рӯҳии хуб қарор дошта бошанд. моҳи июни соли 2015 якумин маротиба дар шаҳри Тосунзода чемпионати ҷумҳуриявӣ оид ба каратеи даставӣ байни 200 варзишгар баргузор гардид. аз ҳисоби ғолибон дастаи мунтахаби Тоҷикистонро таъсис намуданд. ин рӯзҳо дастаи мунтахаби карате-до барои ширкати фаъолона ба чемпионати Осиёи марказӣ дар Тошканди Ӯзбекистон, мусобиқаҳои байналмилалии Осиё шаҳри Токиои Ҷопон омодагӣ мебинад. карате-до тавре мушоҳида мешавад барои ҳама синну сол варзиши дастрас аст. комёбиҳои карате-дочиёни тоҷик ки дар ҳамаи категорияҳои вазнӣ беҳтаринҳоро ба воя расонидааст далели боэътимод аст.
дар ин толори варзишӣ беҳтарин варзишгарон дар риштаи варзиши каратэ-до машқу тамрин менамоянд, ки ғолиби якчанд каратаи мусобиқотҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ба ҳисоб мераванд. Ба ин варзишгарон устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Диловар Шарипов машқу тамрин медиҳад. Ман Шарипов Диловар мураббии оид ба каратэ-до мебошам. Дар толори мо ҷавонон, духтарон зиёдан тамрин менамоянд. аз ҷумла Суюнова Манижа, Тошпулотова Дилфуза, Воҳидова Қурбоной ва Абдуллоева Нигора, ки шомили мунтахаби мо мебошанд. онҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ бисёр иштирок карданд ва сазовори ҷойҳои намоён, яъне ки аввал шуданд. Суюнова Манижа, ки аз 4 сол шуд дар зали мо тамрин мекунад, яке аз беҳтарин варзишгарони шаҳрамон гӯям, хато намекунем, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ, ва омода мебинад ба соли оянда ба мусобиқаи байналмилалӣ, ки дар давлатҳои дигар баргузор мегардад. Мо ба онҷо тайёрӣ да истодаем ва парчами давлатамонро болотар барошанӣ ҳастем. ва умедворам, ки аз зали мо бисёри хеле ҷавонон ҳастанд, духтарон, писарон, ва ҳамаи онҳо омодаанд, ки байрақи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боло бардоранд. бинандагони гиромӣ, ҳамарӯза дар ҷаҳон дар соҳаи варзиш навовариҳои навбанав ба миён меояд. мо дар бахши навгониҳои олимии варзиш шуморо бо навовариҳои варзиши ҷаҳон шинос мекунем. пас бахши навгониҳои олимии варзиш аст, як ҷоя тамошо мекунем. дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ шоми 9 ноябр мунтахаби Туркманистонро бо ҳисоби 3-0 мағлуб кард. 3 голро ҳамлагари мунтахаби Тоҷикистон, нишонзани беҳтарини мавсимҳои соли 2015 ва 2016 Лигаи олии чемпионати мамлакат Манучер Ҷалилов ба нишон расонид. ин бозӣ 9 ноябр дар варзишгоҳи марказии Душанбе дар доираи омодагии ҳарду даста ба мусобиқаи интихобии гурӯҳи ҷоми Осиё 2019, ки моҳи марти соли оянда оғоз меёбад, доир шуд. ҳисобро мизбонон дар дақиқаи 35 боз карданд. тобро ҳамлагар Манучер Ҷалилов бо зарбаи сар аз ҷаримагоҳ ба дарвозаи меҳмонон ворид намуд. баъди 4 дақиқа Манучер Ҷалилов айнан аз чунин ҳолат тоби дуюмро ҳам ба зарбаи сар ба ҳадаф расонид. ҳамин тариқ нимаи аввали бозӣ бо ҳисоби 2-0 бар нафъи мунтахаби Тоҷикистон поён ёфт. голи сеюми мизбонон дар нимаи дуюми Дидор зада шуд. ин гол ҳам ба Манучер Ҷалилов мутааллиқ аст. ӯ дар ҷаримагоҳи меҳмонон ба тӯб соҳиб шуд ва дар дақиқаи 60 аз масофаи наздик онро ба тӯри дарвозаи мунтахаби Туркманистон равона карда ҳисобро 3-0 намуд. шогирдони ин тамрингоҳ дар ин риштаи варзиш қобилияти баланд доранд ва соҳиби чандин медалу ифтихорномаҳо мебошанд. Манижа Суюнова тӯли чанд сол мешавад, ки таҳти роҳномоии устодаш Диловар Шарипов машқу тамрин мекунад ва соҳиби дастовардҳои назаррас мебошад.
бачаҳо ҳафтаи гузашта имтиҳон буд. Суюн ва манижа имтиҳон супорид ба камарбанди сиёҳ ва сазовори камарбанди сиёҳ гашт. Яъне ки имтиҳони лозимаро супорид гузашт. Аз ин ҷумла ӯро табрик мекунем. بهتر خوبتر مشق کنند قهرمان آسیا و جهان. من سوینا منیشا سپرانی در گیمنای زینام دو میخونم. 4 سال است که در همین نمودی ورزش کاراته دو مشق میکنم. من وقتی صنف 5 بودم اوچه من در همین زال آوردم. نامی مربی من شریف دلاور میباشد. من بسیار منتظر هستم که معلم همین خیلی دوست دارم که مرا همین نمود ورزش رو یاد داد و مرا چمپیون کرده برآورد. من در همین سال 2016 سپتامبر با 23 به خوجند رفتیم. من در همه وقت دو تا جای یکم را اشغال نمودم و آبروی توسن‌زاده را بالاتر برآوردم. من بسیار منتظر هستم بر مربی خودم، بر رئیس شهر توسن‌زاده، بر مربی‌های دیگری که در شاگردانش درس بدهند. این بسیار مشکل است برای مربی. و در آینده من می‌خواهم که با بازی‌های بین‌المللی بالاتر در اشتراک نمایم و جای اول را گرفته پرچم تاجیکستان را بالاتر بردارم. нигора абдуллаева ва дилфуза тӯшпӯлодова низ шогирдони ин тамрингоҳ ба ҳисоб рафта дар чандин мусобиқотҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз ҷумҳуриявӣ парчами тоҷикистонро баланд бардоштаанд. من عبدالله نگارا 4 سال شد در کرده دو مشغول هستم. استادی من شریف دلاور میباشد. من در چندین مسابقه‌ها اشتراک نموده چندها صاحب چندین مدال‌ها کردم. من در آینده میخواهم که در مسابقه‌های جمهوری‌های اشتراک کرده جای اول را گیرم. من Toshpo'latova Dilfuza در دوره 4 سال در ورزش مشغولم، در ورزش کاراته دو مشغولم. من بسیار مسابقه‌ها را اشتراک کردم، جمهوری‌ها با جای یکم را گرفتم. نداری خودم را مربیم شریف دلاور می‌رسانم. آینده نیاز دارم که پرچم برداری تاجیکستان شوم. манижа ва нигора дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 75 таҳсил менамоянд. онҳо ба ғайр аз дар варзиш фаъол будан, дар муассисаи таълимӣ низ толибаҳои фаъол ба ҳисоб мераванд. соли дуюм дар гимназия дарс мехонем. шогирдон мо Суюнова ва Абдуллоева, Суюнова 3 сол аст, 2 сол шуд. аз дарси физика ман дарс меомӯзам. Абдуллоева бошад 1 сол дарс меомӯзам. духтарони фаъоланд, дар машғулият фаъоланд. ба ғайр аз таҳсил дар гимназия ино инчунин дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок мекунанд. Суюн ва манижа дараҷаи камарбанди сиёҳи дани 1 доранд, иҷро карданд. инчунин Абдуллоева
ба варзиш шомил ҳастанд ва дар ин мобайн дар ин солҳои тӯлоние ки инҳо дар муддати 4 сол тармим доранд дар мусобиқаҳои ҷумҳурӣ ва берун аз ҷумҳурӣ мана осиёи миёна ва дигар давлатҳо барафтанд. шаҳноза одинаева варзишгари хурдсол аст, аммо соҳиби чандин медалу ифтихорномаҳо мебошад. мо барои бохабар шудан аз таълиму таҳсили ӯ ба гимназияи рақами 2 рафтем ва шаҳнозаро аз синфхона дарёфт кардем. омӯзгорон ва ҳамсабақонаш қайд карданд, ки шаҳноза дар дарсҳо хеле фаъол аст ва бисёр хондани китобҳои бадеиро дӯст медорад. хонанда Одинаева Шаҳноза дар синфи 4 мехонад. бисёр ҳам дониши хуби аъло дорад. аз фани бисёртар вай завқ ба фани математика, бисёр ҳам амалҳои аз геометрически ҳал карда метавонад. масъалаҳое ки бисёр ҳам душвор аст бо забони русӣ яккӯр шуда ин ҳал карда метавонад. ба ғайр аз фанҳо забони англисӣ ҳам бисёр ҳам хуб мехонад, баҳои аъло дорад. тартиби одобаш ҳам бисёр хуб, дигар ба бачаҳое ки сӯзхол мебошад ба ваё кӯмак мерасонад. бо духтари мо бо спорт ҳам машғул аст. ҳозир наздики ба шаҳри Хуҷанд рафта, дар он ҷо ҷӯи вай карда ҷои дуюмро ишғол намуд. шаҳноза ҳамсинфи ман вай бисёр алочи аст ва вай дар мо кӯмак мерасонад. вақте ки муаллимаи мо ягон масалан кори санҷишӣ мекард, ӯ ба мо кӯмак метиҳаду ва дар мо мегӯяд ки инашро кунед ва он рӯзномаро дар доска буромада менависад. баъд агар ӯ бисёр духтари хушрӯй аст ва дугонаҳояш бисёр аст. ӯ ҳам дар спорт машғул аст. ин варзишгарони ҷавону наврас баҳри иштирок дар мусобиқотҳо тайёрӣ мебинанд ва дар оянда ния доранд, ки парчами Тоҷикистони азизро дар тамоми ҷаҳон баланд бардоранд. воқеан ҳам чунин варзишгарон фахри миллати тоҷик ва Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд. бинандагони азиз, дар ҳамин лаҳза барномаи варзиш ба эҳтимом расид. то барномаҳои минбаъда ба варзиш машғул шуданро фаромӯш насозед.